дар идомаи боздиди корӣ дар маркази таълимии пойтахти хушунҳои сарҳадии Кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии Тоҷикистон, асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустам Эмомалӣ аз намоишгоҳи маҳсулоти кишоварзии хоҷагиҳои ёрирасонӣ назди қушунҳои сарҳадии мамлакат дидан карданд. Иттилоъ дода шуд, ки дар давраи кишти тирамоҳии маҳсулот соли 2018 дар масоҳати умумии 215 гектар замин пиёзу картошкаи баҳорӣ ва ҷаву гандум кошта шуд. Баҳори имсол бошад кишту парвариши кадуву лаблабу, караму сабзӣ, пиёзу картошкаи тирамоҳӣ ва дигар сабзавот дар масоҳати 114 гектар замин гузаронида шуд. имрӯзҳо хоҷагиҳои ёрирасони қушунҳои сарҳадии Кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳру ноҳияҳои Лахш, Ховалинг, Рушон, Ишкошим, Панҷакент, Исфара ва Кӯҳистони Мастшоҳ амал мекунанд, ки дар онҳо истифодаи мақсадноки неъматҳои табиӣ ба таври матлуб бароҳ монда шудааст. пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни боздид аз намоишгоҳи мазкур масъулони бахши кишоварзии қушунҳои сарҳадии Кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии Тоҷикистонро вазифадор намуданд, ки ба хотири таъминоти босифати сарбозон бо хӯрокаи серғизоӣ аз лиҳози экологӣ тоза тадбирҳои иловагӣ андешида кишту парвариши зироатҳои кишоварзиро дуруст бароҳ монанд. хабар дода шуд, ки аз тарафи хоҷагиҳои ёрирасони қушунҳои сарҳадии Кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии Тоҷикистон давоми 5 моҳи соли 2019 ба андозаи зиёда аз 318 000 сомонӣ маҳсулот ба монанди шалғам, турб, карам, шалғамча, кабудӣ, пиёз, шир, гӯшт ва маҳсулоти гӯштӣ истеҳсол карда шудааст. ҳамчунин иттилоъ дода шуд, ки дар тобеияти сохтори зикршудаи қушунҳои сарҳадӣ чорвои калону майдаи шохдор, асп, мурғ, харгӯш, замбури асал ва намудҳои гуногуни парранда парвариш меёбанд. сатҳи баргузории намоишгоҳ собит кард, ки нерӯҳои марзбонии кишвар дар баробари ҳифзи марзу буми давлатӣ ва иҷрои вазифаҳои хизматӣ, инчунин дар масъалаи таъмини амнияти озуқаворӣ ҳиссагузорӣ доранд. хоҷагиҳои ёрирасони қушунҳои сарҳадӣ дар баробари таъминоти пурраи хӯрокаи сарҳадчиён аз тарафи агентии таъминоти амволи махсусӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ҷиҳати таъмини марзбонон бо номгӯи зиёди маҳсулоти кишоварзӣ саҳми шоиста мегузорад. дар асоси супоришҳои ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, сарфармондии олии қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон, қушунҳои сарҳадӣ имсол тасмим гирифтааст, ки ҳаёти шахсии худро пурра аз ҳисоби хоҷагии ёрирасон бо картошка ва сабзавот таъмин намояд. баъди иҷрои ин супоришҳо мо дар қушунҳои сарҳадӣ заминҳои дохили сарҳадро пурра тахту ҳамвор намуда, тоза намуда барои ба гардиши кишоварӣ дар овардани заминҳо омода кардем. айни замон ин заминҳоро мо пурра истифода менем, аз онҳо ҳосили дилхоҳ рӯёнда истодаем. хоҷагиҳои ёрирасони қушунҳои сарҳадӣ маҳсулоти аз қабили картошка, пиёз, сабзӣ, карам, лаблабу ва дигар намуди маҳсулот кишт карда шудаанд. инчунин парвариши чорво ва парранда бароҳ монда шудааст, ки барои таъмини ҳаёти шахсии қушунҳои сарҳадӣ равона намуда истодаем.